овозхонҳои тоҷикӣ ҳар сол ин шабу рӯз дар мавсими тӯю маросим хеле серкор буданд ва даромад ба даст меоварданд. ҳоло бештари вақти худро бо хонавода ва паи эҷоду таҳияи таронаҳои нав мегузаронанд. Имсол ба далели ҷилавгирӣ аз хатари коронавирус баргузории ҳама маросимҳои сердаромад манъ шуд ва таътили овозхонҳо ҳам тӯл кашид. ҳоло аксар ҳунармандон мегӯянд бо пули захира ва қисме ҳам бо тиҷорати хурду миёнае ки доранд зиндагиро мечархонанд. Баҳром ғафурӣ, овозхони маъруфи тоҷик, дар шабу рӯзи карантин паи таҳияи таронаи наваш аст ки рӯзҳои наздик пешкаши ҳаводорон мешавад. ин овозхон рӯзи 6 июн дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт ҳоло фақат аз пасандозҳои ҷамъкардааш зиндагии хонаводаашро пеш мебарад, чун даромади аслии ӯ барои таъмини зиндагии ҳунарнамоӣ дар маъракаҳои мардум аст. خیلی دیگه بله با همه نه تنها با من خودتون میدونید که در در این حالتم خیلی مدیرش با جمع کردگی را خودش. аксари ҳунармандон мегӯянд танҳо тӯю маросими шодии мардум аст ки бозори онҳоро гарм ва даромади онҳоро таъмин мекунад, вагарна дигар бахши фаъолияти онҳо даромади чандоне надорад. Фирӯза Ҳафизова, овозхони дигари тоҷик, гуфт ҳоло бештари вақташро бо фарзандон сипарӣ мекунад ва ба хотири болидахотирии мардуме ки дар хонаанд талош мекунад тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ тарона сарояд. Ба гуфтаи Фирӯза, барои як овозхоне ки ҳамеша дар сафарҳои ҳунарӣ ва ё маросимҳои хурсандӣ ҳузур дорад, хонанишинӣ кори осон нест. میگردیم سو طرفای برزاق میریم، هوای تازه خری، من هم وقتا طرفای خطلان میرم، طرفای خیلی اکروز دیگر در این کرانتینو ما آدم شکی حیات کار کرده آمادگی با خانه شده نمیتونیم برم. من نمیتونم دیگر رو من دختر ذخیره‌ایم، ما با وقت پشتم دارم. فیروزه هم اقرار میکند که حالا درآمدی از آوازخوانی ندارد. ҳунарнамоии овозхонҳо дар аросиҳо бар асоси шартнома сурат мегирад ва онҳо муваззафанд ки баъди ҷашн андози даромадро бипардозанд. Бар асоси қонун андози патенти овозхонҳо 720 сомонӣ барои ҳар моҳ муқаррар шудааст. Дар маҷмӯъ овозхононе ки мегӯянд агарчи ҳудуди 2 моҳ боз аз ҳисоби тӯю маросим даромадӣ надоранд, аммо дар мавриди супоридани андоз ҳам барои онҳо сабукӣ пешниҳод нашудааст ва онҳо ҳам дар ин маврид ягон муроҷиату талоши ҳам накардаанд.